салом алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали тоқӣ. имрӯз мо якчанд хабарҳои навро пешкаши шумо мекунем. Азам Гафоров гуфт: ман муддати тӯлонӣ ба октагон набаромадам. 27 сентябр ман мехоҳам бо ғалабаи дурахшон шуморо хушҳол кунам. муборизаи навбатии Азам Гафоров 10-0 аз дастаи Аҳмади Тоҷикистон рӯзи 27 сентябр дар мусобиқаи ACA 99 баргузор мешавад. Азам бо Юнус Евлоев дар сабқати унвони вазни сабук рақобат хоҳад кард. дар мусоҳибаи имрӯза Азам андешаҳои худро ба мо дар бораи муқовимати дар пешзода мубодила кард. омодагӣ хеле хуб идома дорад. ман худро хуб ҳис мекунам. ман дар толори Evolve Gym бо ҳамроҳии дастаи худ Аҳмад Тоҷикистон Тим Баянов тамрин мекунам. ҳамватанонам ҳамеша ҳастанд ва ба ман дар ҳама ҷиҳатҳо кӯмак мерасонанд. рақиби ман хеле хуб бо таҷриба аст. мо аллакай 2 маротиба бой таъин карда будем, вале дар аввал ӯ маҷбур шуд ва баъд ман. бисёр одамон интизори ин мубориза ҳастанд. ҳатто мухлисони ман аз Тоҷикистон меоянд. аз ин рӯ ман сахт омодагӣ мекунам. умедворам ки Юнус ва ман ҷанги зеборо нишон хоҳем дод. биёед пушаймон намешавед. ман мехоҳам бо ҳамватанон ва мухлисони худ тамос гирам. ман муддати дароз дар қафас набаромадам. аз ин рӯ 27 сентябр ман мехоҳам шуморо бо ғалабаи дурахшон шод намоям. ACA 99 ҳамаи шуморо дар Москав интизор аст, гуфт Азам Гафоров. мушзани сабук Фатхиддин Собиров рӯзи 27 сентябр дар ACA ба қафас бармегардад. вай бо бразилӣ Кливерсон Силва ҷангро ба анҷом хоҳад расонд, ки аввалин муборизааш бо Собиров бо дисквалификатсия хотима ёфт. тамрин хуб идома дорад. лагери омӯзишӣ 2 моҳ идома ёфтааст. мо физика ва технологияро хуб кашидем. дар мубориза ва сабук меҳнат кардем. ман худамро хуб ҳис мекунам, гуфт Фатхиддин Собиров. бои аввал бо Кливерсон Силва ба дисквалификатсия хотима ёфт. иншоаллоҳ ин дафъа нишон хоҳам дод. ман ба ҳама чиз тайёрам. ин мусобиқа хеле муҳим аст. мо кишвари худро муаррифӣ хоҳем кард. Азам Гафоров барои унвони қаҳрамонӣ мубориза хоҳад бурд. мо ҳама чизро мекунем, то қалъаҳои худро ба ғалабаҳои дурахшон писанд кунем, гуфт Фатхиддин Собиров.